ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор мо заминҳо, хонаҳо ва квартирҳо қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумодам замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарат, компания чизе бошад, дар ҳамин рақамҳои 99 WhatsApp рӯй кунед, рекламаш мекунед, фурӯштам мегузорем. имрӯз 14 август соли 2024 1000 рубл 115 сомонӣ ба сомонаи Саудо ТВ. Хушомадед. имрӯза наворда ҳастай. заминҳо, хонаҳо, квартираҳои фурӯшта аз шаҳри Душанбе, аз ноҳияи Варзоб, ноҳияи Вахш, ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Вусе, шаҳри Кӯлоб, тарафҳои Пашадара, аз деҳаи Шулулу, ай Душанбе, тарафҳои Зарафшон, аз шаҳри Бохтар ҳастай, аз шаҳри Хуҷанд квартираҳо арзон ҳастай, аз Душанбе квартираҳо арзон ҳастай. Баҳри шумо бо диққат тамошо кунед то охира. ана ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ ҳамин наворда ба чаку пабраски лайкора занен. Дар ҳамин канали мо подписатсия канал фаромӯш накунен. ана мо наворда дӯстон сар мекунем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. барама занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон дорен, ҳуҷҷатотон тамом шудагай, ба компанияи акаи Ҷамолиддин муроҷиат кунед. 8 сола стаҷи корӣ дора акамон. дар ҳарди WhatsApp аз номи канали Саудо ТВ зангзам маҳсия кунед. бача азиз, мошинои хуби замонавӣ, комфортни бо шароитҳои беҳтарин шуморо аз ҷои зист мегиранд. соқу саломат худо хоҳад границаро мегзаронанд. ина занг занен, касоне ки ҳуҷҷатотон тамом шудагай, акамон худо хоҳад шуморо кӯмак мекунад. 24 соат акаи Ҷамолиддин дар хизмати шумо. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин замини фурӯшӣ. дӯстони азиз, замини фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Вусе масоати 6 сотиқа бо нархи 110 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. маълумотоша бо диққат гӯш кунед. рақам барои тамос ҳамин 36 ахираш дастӣ ёки +7 996 WhatsAppшон аз номи канали мо занг занен. мега гирду замин полни маҳкам, дарвоза часпондагӣ, дарвозаи замонавӣ барои 3 дар хона бо кухни, баняш, бетони шрехтагӣ тайёра кардем. дӯстони азиз, даруниш пури хок, мақсад пур кардагӣ. хуб, ҳамавақта мақсад об свет дорад. аз Кӯлоб аму тарафҳои Ховалинг 100 метр аму дамирада хулас ҳамин замин қарор дорад. хел ба нарх мега ки 110 000 сум бо муомила дорад. касоне ки аму тарафҳои ноҳияи Вусе ҳамин заминхар аст, ин ҳамарамат занг занед аз номи канали мо. тарафҳои аму кадучида аму қарор дорад. бардин азиз, муомилаи хубшам мекунад. иншоалло занг занед аз номи канали мо. 110 000 бо муомила дорад. азиз, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Бохтар, бозори Нихида қарор дорад, ки бо нархи 380 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. масъалаи об свет камбудӣ надорад. дар 8-ум этаж дукомната 47 метри квадратӣ. рақам барои тамос ҳамин рақамҳои 1072 дастӣ ёки +785 WhatsAppшон занг занед. мега до маслан 10 этажа хона дар 8-ум этаж қарор дорад. мактаб, масҷид, мағоза, аптекаҳо, духтурхонаҳо, садикҳо ҳамаш дар пеши ҳамин хона ҳастай. шаҳри Бохтар, бозори Нихид тарафҳода қарор дорад. хона бо баъзе чизҳо фурӯхта мешавад. алишам ба хонаи заминӣ дар шаҳри Бохтар бошад, алишам мекунем. ҳамин дом дӯстони азиз лифтам дорад. 10 этажа хона дар 8-ум этаж, доми лифтдор, лифташ кор мекунад. 380 000 сомонӣ бо муомилаи хубам дорад. ина марамат занг зада маълумот пурра занг зада бигирем. бардор азиз, мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Шурбулоқ дар қарор дорад, ки масоати 6 сотиқа 4 дар хона кардагӣ. дӯстони азиз, ин ҳамин састияни гуфтем омада савдо карда мешавад. 85 000 сомонӣ бо муомилаи хубам дорад. дӯстони азиз, мактаб кардистиян мега аз деҳа ба ноҳияи Рӯдакира 5 минут ба мошин раҳ ҳастай. хулас ҳамин 1 сума 2 сума раҳ. дӯстони азиз,
масъалаи светшам ҳастай мегзаронем бародари азиз. об ба поён мақсад гузаштестай мегирем ба шланг хона меёрем. хулос бародари азиз, зиндагӣ дора ҳақ ҳамсоё бо савдо меша. ҳозирашта 85000 бо муомилаи хубам дора. ноҳияи рӯдакӣ деҳаи шурбулоқ 6 сотих 4 дар хона маълумот пара занг занем бародари азиз. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе маҳаллаи Зарафшонда қарор дорад. бо диққат ҳамаи квартира гӯш кунед бародари азиз. мега аслан дом 5 этажа, хона дар 5 этаж қарор дорад. дукомната 54 метри квадрат дӯстон азиз. 380,000 сомонӣ. и хеле нарх умуман намеёвен. дукомнатнаи квартира 380,000 бо тамоми шароитҳои хуби замонавӣ. доми 5 этажа, хона дар 5 этаж, лаби роҳи калонда қарор дорад. мактаб 4-5 та дар ҳамин наздики ҳамин квартира қарор дорад ва 4-5 садики дигарам ҳастай. ҳамаш дар ҳамин наздикиҳо. беморхонаҳо, поликлиникаи 14 ва инфексиони больница мега дар ҳамин назди ҳамин қарор дорад. бозор ва масҷид ҳамагӣ 500 ё 600 метр дураи разницаш бародари азиз мебошад. дома соли 2016 сохтагиянд. аз соли 2018 то ин ҷониб мега ки зиндагӣ дорем. маршруткаҳои 25, 26, 28, 46, 8 ва ғайраҳо ва баъзе автобусҳо аз пеши ҳамин хона чӣ мегзарад. касоне ки мегирад успет кине срочно и хеле нарх умуман намеён бародари азиз. акада срочно сум дар корай ина марамат успет када рақамҳои WhatsApp 944 63 0808 занг занед. лайкҳоро занед. дар ҳамин канали мо подписатсия кардан фаромӯш накунед. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ масоати 2 сотиха 3 комнатага ноҳияи варзобда қарор дорад. 230,000 сомонӣ бо муомилаи хубам мекунанша. WhatsAppшон 36 90 аз номи Савдо ТВ занг зада муроҷиат кунед. 3 хона, 2 калидор, ҳавлӣ, ҳастаи хулас, ошхона, кухнӣ, падвал, баня, оғлӣ 10 аз 5 метра, гараҷи 6.5 метра. хоб масоатш мега 2.5 сотиха. ай ҷаки 2 сотих гуфтаянд, не ки 2.5 сотих масоат дорад. дар ноҳияи варзоб маълумоти бештар бачако ина марамат WhatsAppшон 36 90 бигиренша маъқул боша зангават ка рафта ҳози харидорӣ бикунем бародари азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 3 комната масоати 8 сотиха ноҳияи Вахш Совхозда қарор дорад. ана ҳамин хона бо тамоми шароитҳо, ремонтҳои хуби замонавӣ, дарвозаи зор, гирди хона забор гирифтаги маҳкам тайёр акай. 200,000 сомонӣ бо муомиладро бачакои Вахш ина успет ка бигирен. хеле хонавор фақат аз ҳамин канали Савдо ТВ ва Хонатиҷа метавонед шумо дастрас кунед бародари азиз. ноҳияи Вахш Совхоз 2 комната 8 сотих масоат, гирди хона маҳкам, ремонтҳои хона фасони зур замонавӣ. Совхози Вахш срочно мефурӯшем, бо арзон ҳам мекунем меган. 200 та муомила дора. маълумоти пураша бачаи азиз ҳозир занг занен аз номи канали мо бигирен, маъқул боша хонара харидорӣ кунед. алиш меша намеша ҳичи нагуфтан. худотон бо барои боша агар пешниҳод бикунем бародари азиз. лайкҳоро ҳамин наворда ҳозир бизанед дар ҳамин канали Савдо ТВ. агар шумо хонахар, мошинхар, квартирахар, заминхар бошед подписатсия кунед. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 1 комната 3 сотих масоат дорад. ноҳияи рӯдакӣ деҳаи Мавлавида қарор дорад ки бо нархи 210,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. хона яҳуҷрага бо тамоми шароитҳояш, ошхона, ҳаммом дар дохили хона қарор дорад. об свети доимӣ. деҳа дорои 2 мактаб, садики масҷиду духтурхона, мағозаҳо, мағозаи хӯрокворӣ ва мағозаи сохтумонӣ, тестайёр ва ғайраҳо мега дар ҳамин деҳа мебошад. ноҳияи рӯдакӣ деҳаи Мавлавӣ. ҳавлӣ аз пости 9 километр камтар болотарда мебошад. роҳҳошон мега ҳамвори хушрӯ ҳамавақт нақлиётҳо дастрас ҳастанд. ина марамат 210,000 сомонӣ бо муомилаи хубам дорад. бисёре мега ки Савдо ТВ беҳад таъриф мекунӣ.
чунки хонаҳо ба тарифа арзанда ҳастанд. ман бовар дорам аями навори имрӯза 4 ё ки 5 хона як квартира иншоалло савдо мешавад. лайкҳоро занед, дар канали мо подписатсия кардан ҳеҷ вақт фаромӯш накунед бачаҳои азиз. мегзарем ба 8-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлиги 3 комната масоати 6 сотиха. пацанакҳои данғара ҳамиҷа ҳастен, тамошо кунед. ҷамоати ҷартепа деҳаи Шаҳбур ноҳияи Данғарада қарор дорад. 165 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бисёре мегӯянд ки хеле хонаҳои арзона аз куҷо меёвен? иёро фақат Савдо ТВ-да рӯӣ мекунам бачаҳо, рӯӣ мекунам. мо фақат шумода чӣ рекламашон мекунем, шумо иншоалло мехарен. шумодам замин, мошин, хона, квартира чизе боша, агар хоҳем дар ҳамин канали мо рекламада гузорен, ина WhatsApp дар аввал дар охири навор мондагиай рӯӣ кунем бачаҳои азиз. худо хоҳад рекламаи гизалаш мекунем, фурӯшта мегузорем бародари азиз. ина марамад нашоти хона WhatsApp шон 4080 аз номи канали Савдо ТВ занг занед дӯстон азиз. успед кунем бигиренша беҳтарин ҷо, беҳтарин хона, нархи зур. мегзарем ба 9-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлиги 2 комната масоати 5 сотиха дар шаҳри Кулуб деҳаи Шулулу. нарха бинен, дам бигирен. 55 000 сомонӣ мардум ҳама зиндагӣ кардестанд. 55 000 5 сотих просто временка кардан барои савдо кардани ҳамин чӣ хона. ин тараф во битону рехтагӣ тайёракай мегирен, фақат сохтмона давом метен. пеноблокай, газоблокай ё хишти пухтара меёренда мерезен, кладкара сараш мекунен ширинар. шаҳри Кулуб деҳаи Шулулу. маълумоти пурра WhatsApp шо 0542 ина марамат муроҷиат карда маъқул боша бигирен дӯстон азиз. мегзарем ба 10-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлиги 2 этажа 3 комната масоати 10 сотихаи беҳад калон шаҳри Кулуб Пашадара Нуробода қарор дорад ки бо нархи 130 000 сомонӣ шумо ба 130 000 сомон ҳамин 2 этажара масоати 10 сотихара метавонед ҳозир харидорӣ кунед бародари азиз. хона қарор дорад дар канечкаи Пашадара, участкаи Нуробод. кришашам мега хона кадагиай, ба ҳамин хотир 2 этажа мегам. веранд кат дора, ҳоҷатхона, баня, термикс, бушка 1 тонага, ҳавзи 4 тонага, халадени кондисионер, 2 телевизор, спални. хона ягон камбуд надора. хона ба чизи чора фурӯхта мешавад, арзон намешавад. харидори конкрет мебоши, ина марамат аз номи Савдо ТВ муроҷиат бикунем бародари азиз. умуман арзон намештааст. 130 000 касе ки дора нақд, ина рафта хонара ҳозир бихарен. шаҳри Кулуб Пашадара, участкаи Нуробод, 2 этажа 3 комната масоати калони 10 сотиха дӯстон азиз. успед карда бигирен бародари азиз. мегзарем ба 11-мин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 1 комната квартира дар 5 этаж 46 метри квадратни шаҳри Душанбе ноҳияи Исмоили Сомонӣ. исмоили Сомонида қарор дорад. 180 000 сомонӣ 1 комнатни квартира бародари азиз. срочна хонаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Душанбе. сохтмон мега қариб ба анҷом расидагиай дар назди бозори Меҳргонда қарор дорад. инами қадар кардиян далши мефурӯшанд. касоне ки мегира худшон ба хости дили худшон чикор мекуна, ремонтш мекуна. 1 комнатай 46 метри квадратни каси мегира бо 2 комнаташам кунем бародари азиз, мешава фасон калони хушро мешава. хулас зиндагӣ карда мегардем. бо дар пеши бозори Меҳргон нашуд масъалаи бизнесам зур боша касе, агар ина марамат бигиренша савдорам дар бозор давом додан бигирен. мегзарем ба 12-мин квартираи фурӯшӣ. ана квартира, мана квартира, 2 комнатни квартира шаҳри Хуҷанд 38 метри квадратӣ дар 8 микрорайон қарор дорад. нархша 188 500 сомонӣ фурӯхта мешавад. WhatsApp шон 0023
ҳолати хуб дар ремонти хуби замонавӣ просто ки дуконатан боша мега дар соколни этаж ҳаме қарор дорад. Камбуд ҳамея ки соколни этаж 38 метри квадратни дар 8 микрорайон 188500 сомонӣ. рӯпарӯи мактаб садиқ мага ҳастай. хулас маълумоти пурра дӯстони азиз ина аз номи канали мо Саудо ТВ бигирен. навори ирӯза ба 12 хонаи фурӯшӣ тамом шид. лайкора дӯстон ҳатман бизанен, дар канал подписатсия кунен, барои реклама муроҷиат кунен. замин хона чизи бошад реклама мекунем. зиндаву сарбалом бошед.